ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз 18 марти 2026 сол 10 дона хона навор кардем. Нарху наво аз 130 000 сомон сар мешавад дӯстон. Бо диққат навора тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегузорам. чизе ки дорен муроҷиат бикунед. ирӯза наворда ҳастай. обши 10 дона хонаҳои заминӣ ва квартирафурӯшӣ аз ҷумла аз Душанбе, аз ноҳияи Рудакӣ, аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, аз шаҳри Исфара, аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Кулуб, аз шаҳри Норак ва дигар гӯшаву канори Тоҷикистон навор кардем. хонаҳо ҳастанд квадратҳои майда ҳам ҳастанд, квадратҳои калон ҳам ҳастанд. заминҳои яъне ки хонаҳои назди ҳавлигӣ ҳастанд ки заминҳои кам, сотиқҳои камқатӣ, нархҳои арзон дӯстон. навора шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. нафаре ки аз Душанбе хонаи назди ҳавлигӣ тайёр кофтестен, хитон медонем ки нархи навои хонаҳои Душанбе гарини қимат аст дӯстон. мо ҳаракат мекунем ки арзоноша навор кунем да. ассалому алайкум мега. хонаи фурӯшӣ дар Гулбутта гравзавод қарор дора, бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. 3 дар хона дора, кухнӣ, ҳоҷатхона, ҳамаш дарунаш ҳастай. об свети постоянӣ ҳастай. харидори аниқ бошад боз муомила мешавад. яъне ки 3 ҳуҷрага 2 сотиқ замин дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе дар гравзавод қарор дора. Гулбутта 600 000 сомонӣ. телефоношонда занг бизанем бача азиз. бо далши маълумот оиди ҳар як хона рақамҳои телефоношонро мегзорем. худтон метонен занг зан маълумоташа бигирен. чӣ хел мебинед хона ободай, тайёр, хушроҳакай, сум дар кор, саводош киста. ва дӯстони гиромӣ, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшимон. навора бо диққат хушрӯ тамошо кунен. дар рафти тамошои видеонавор ҳадди имкон лайкотона гузорен дӯстон. баъд комментария кунен, стоп кунен, хонаҳо аз куҷо дар кортонай, лайкҳои чандума гузоштен, хоб хона аз замин чизе ки дорен, ҳамаша комментария кунен. хулоса ки фикротона аниқ кунен дӯстон. оиди квартира бача азиз, квартираи фурӯшӣ, якхонага квартира бо ремонти замонавӣ дар этажи сеюм бо масоҳати 34 квадрат ай дӯстон. 34 квадратни метр. шаҳри Бустон, Гулистон, Носири Хусравда қарор дорад. мега ки 34 квадрата 285 000 мегем. нархи соз ай дӯстон, медонен до ҷое ки мо оиди хонаҳо маълумот дорем. 34 квадрат ремонти хушроҳаки замонавӣ қатӣ 285 000 сомонӣ. беҳтарин вариант. темболи дар этажи сеюм қарор дорад дӯстони азиз. марамат занг бизанен, бигиренаш. ва дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. 275 000 сомон квартира дӯстон. ман маълумот дар бораш мегум, гӯш кунед. духонага квартира ҳай, духонага ҳай дар этажи якум ай, 65 квадрат ай, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, пивозавод меган, наздики пивозавод мактаби 62 қарор дорад.
бирдоре ки аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ хонаи тайёр квадрати калон кофтестен бо нархи арзон 275,000. бовар кунед дӯстон, нархи созай, бад несай, беҳтарин нархай дар ин давру замони қиматӣ ки усто ҳам ба суми арзон кор намекуна, строи материалам қиматай, мошине ки тахтаву шифиртонам меёра ё ҳам қимат кор мекуна, ҳамаш хулоса қимат ки ҳастай, нархҳо ҳам дӯстон қиматай. не ки ҳамин хона соз ғалти 275,000 сомон 65 квадрат ду хонага дӯстон ин ҳамин ҳолатда қарор дорад. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи наздиҳавлигӣ. хонаи наздиҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб 4 хонагаҳай масоҳати 10 сотиқ замин дорад. шаҳри Кӯлоб дар Боғи Ҳабиб қарор дорад. 240,000 сомонӣ. нафаре ки аз Кӯлоб хонахар ҳастен, маълумотоша мегум гӯш кунен. срочна фурӯши 4 хонага шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Боғи Ҳабиб. дар даруни хона мега ки обши 3 дар хона дӯстон азиз ва як хонаи дигар аз пушт ҷой ҳастай. боз дар дарун кухни, ҳуҷҷатхона ва ҳаммом якҷоя кардагӣ. термекс низ дорад. боз як ҳуҷҷатхона дар берун, хонаи зимистона беремонт ва чакдонхона боз ҳастай. дӯстон азиз, хулоса маълумоти бештарша бигирен. 240,000 сомонӣ беҳтарин нарх дӯстони азиз. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи наздиҳавлигӣ. аз душанбе хона мондем дӯстон, 3 сотиқ замин 4 хонага. хона дар маҳаллаи Гулбута дар сентр шамега 4 дар хона дора ва 3 сотиқ замин дора. ҳамаи шароитҳои хуби зиндагӣ муҳайё шудагӣ. ремонтҳошам барои зиндагӣ кардан, яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. ҳавлишам дар ин территория Душанбе 3 сотиқ хеле ҳастад, чунки мардам 0,8 сотиқа хона кестанд, 1 сотиқам не. 630,000 сомон пушти хона, яъне ки как асфалт. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, 4 хона 3 сотиқ 630,000 сомон. боз маълумоти пураша бигирен. ин территория хай об сибед камбуд нест. мактаб, масҷид, магазин, садик ино ҳастай. бештари маълумот тариқи рақамҳои дастии ахираш 83 ва 83 да занг бизанем бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. 130,000 сомон хона дӯстон. пешаи зангзанӣ дӯстон маълумотҳоро гӯш кунен, баъд метавонен занг бизанен. ман дар бораш маълумот мегӯм. сехонага масоҳати ҳавлӣ 10 сотиқ калон, деҳаи Навобод, ноҳияи Фархор 130,000 сомон. боз муомила дорам. хуб, Навобод 10 сотиқа дар ҳолати хуб қарор дорад. дар наздикии роҳи калон, мағоза, мактаб, медпункт, масҷид. фақат суми налиши дӯстон дар корай. серьёзни харидору занг занен дӯстон азиз. ҳамин наворда дӯстон ҳаракат ка лайк монен, чунки лайкҳои шумо сабаби тобравии наворои Сауду ТВ, Сауду ТЖ мешавад дӯстон азиз. баъдан ки чизе ки барои реклама дорен, хонаҳотона ҳатто омада аз пешам имкони навор кардан дорем. иншоалло ки бо скидка. ина WhatsApp мо дар рои экрани шумо муроҷиат карда метавонед. оиди хона ҳам занг бизанед бача азиз. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом дӯстон мо квартира дорем дар этажи сеюм. дуҳуҷрага бо масоҳати 52 квадрат дар этажи сеюм дар шаҳри Исфара дар Шуроб қарор дорад. хуб, нарх боша 130,000 сомон муомилаш қатӣ. ду хона 52 квадрат, ремонтош хушрӯҳак. ана ҳами доми 4 этаж, этажи сеюмда. рақамҳои телефоншона мегзорем, маълумоти бештарша бигирем. ва дӯстон нафаре ки хона, замин, квартира дар кортонай, мо метавонем шуморо эълон кунем. эълон ки кардем, одамое ки дорад баъдан шумода связ мебирояд. оиди эълонам дӯстон дар WhatsApp мо муроҷиат бикунен. аввали видео, дар байни видео, дар охири видео WhatsApp мо мондагӣ ҳастем.
муроҷиат бикунед дӯстон. Не ки навурдан лайк монед, дар канал обуна шен. хонаҳо арзанда ҳастанд нестанд, комментар якнен жад мекунем. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. анаи квартира дӯстон духонагаҳай, коробкаҳай, 46 квадратай, дар этажи даҳумай дӯстон азиз. этажи даҳум, ноҳияи рӯдакӣ, дар ҷавонон қарор дора. 230 000 сомон арзиш дора. маълумотоша гӯш кунед. хона мега фурӯшӣ дар маркази райони рӯдакӣ қарор дора. бо тариқи кредит яъне пешпардохт дода метавонем. то моҳи сентябр иҷозати ремонт дода мешавад. ҳамаи хизматрасониҳо дар назди бино қарор дора. канализатсияи шаҳрӣ дора. бино дар назди лаби роҳи калон қарор дора. ҳамин 46 квадратра мо метавонем 230 000 савдо кунем. боз далши квадратҳои калон, квадратҳои майда оид ёам муроҷиат карда метавонем бачаҳо азиз. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 5 ҳуҷрага масоҳати 50 сотиқи замин дорад дӯстон. гулхона ҳам дора, молхона ҳам дора, агарод ҳам дора, хонаҳои зиндагӣ ҳам дора, мурғхона ҳам дора. хулоса ҳамаш тайёракай дӯстон. адресоша гӯш кунед. шаҳри норак, бехо, 600 000 нарх, телефонош нахиш 25 25. хонаи истиқоматӣ 5 дар хона бо парники селимон, хуб замини калон, 38 дарахти лимон дора. оғил, хуб оғили 5 сотиқа мега барои фаҳмидани маълумоти бештар дӯстон занг бизанед. срочна фурӯхта мешавад. 600 000 сомонӣ занг бизанед бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. бардоре ки квартираи арзон гуфтесен 53 квадрат, ду хона, этажи шашум, наздики коллеҷи тиббӣ, ноҳияи рӯдакӣ, гардиши фабрика, шаҳри душанбе. 285 000 арзиш. ассалому алайкум дӯстон, хоҳиш мекунем ки аввал маълумотро гӯшед, баъд тамос гиред. фурӯшӣ дар гардиши фабрика назди коллеҷи тиббӣ дар этажи шашум қарор дорад. 53 квадрат, худи бино 8 ошёна, дар ошёнаи шашум духонага 53 квадрат, 285 000 сомон. маълумоти бештар телефон кунед дӯстон. ҳамин чизе ки бояд ёфтем, рӯи кардани хоҳиш кард, ҳамаша мондем. баъдан барои қабули реклама дар ватсап муроҷиат бикунед. чизе ки ҳастаи метавонед рӯи кунед, ё ки омадааст пешам навор мекунем. имкони лайк монӣ боша, лайкҳоро монед, дар канал обуна шед, яъне ки подписатсия кунед бачаҳо. чизе ки дар кортонай комментар якнед. хонаҳо арзанда ҳаст нест, ои телеграмам дӯстон гӯш кунед. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.